бо дар назардошти он ки тандурустӣ яке аз соҳаҳои муҳимтарини иҷтимоӣ дониста мешавад, давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони солҳои соҳиби истиқлолӣ ҳамасола маблағгузории соҳаро зиёд намуда, танҳо дар солҳои 2006-2020 аз ҳисоби ҳама сарчашмаҳо зиёда аз 1000 муассисаҳои тиббиро бо сатҳу сифати муосир сохта мавриди истифода қарор додааст. бунёди аксарияти онҳо ба давраи татбиқи стратегияи 10-сола, яъне стратегияи миллии солимии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2010-2020 рост меояд. дар ин ҷода саҳми шарикон оид ба рушд назаррас арзёбӣ мегардад. гуфта шуд дар ҳамоиши расмии шарҳи якҷояи соли даҳуми татбиқи стратегияи миллии солимии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2010-2020. ҳадафи баргузории ҳамоиши имрӯза натиҷагирӣ аз фаъолияти соҳаи тандурустӣ ва визии иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон дар 10 соли сипарӣ гашта ва таҳияи маҷмӯи чорабиниҳои ҷиҳати рушди соҳаҳои мазкур дар 10 соли минбаъда мебошад. мавзӯъҳои асосии ҳамоиши мазкур ин дастовардҳо ва мушкилоти самти хизматрасониҳои тиббӣ, аз ҷумла беҳтар намудани хизматрасониҳои тиббӣ ба модарон ва кӯдакон, рушди нерӯи кадрии соҳаи тандурустӣ, таъмини амнияти санитариву эпидемиологӣ ва дар бораи рушди фаъолияти фармасевтӣ дар доираи татбиқи стратегияи миллии солимии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2010-2020 ба шумор мерафт. айни ҳол аз ҷониби гурӯҳи мутахассисон коркарди лоиҳаи барномаи ташаккули тарзи ҳаёти солим барои солҳои 2021-2025 идома дорад. таъкид шуд ки фаъолияти татбиқи 10-сола ин рушди хизматрасонии тиббию иҷтимоии соҳаҳои алоқамандии шаҳру ноҳияҳои кишварро дар бар гирифта дар самти пешгирии як қатор бемориҳои сироятиву ғайрисироятӣ, дастгирии муассисаҳои соҳаи тандурустиву ҳифзи иҷтимоӣ тавассути корҳои сохтмониву барқарорсозӣ, муҷаҳҳизгардонӣ бо таҷҳизоту асбобҳои ҳозиразамон ва пурзур намудани нерӯи кадрӣ заминаи мусоид фароҳам овард. ёдрас бояд шуд ки то имрӯз бо кишварҳои хориҷӣ дар соҳаи тандурустӣ 23 созишномаи ҳамкорӣ ба имзо расида, 32 комиссияҳои байниҳукуматӣ амал менамояд. дар доираи ҳамкориҳо бо созмони ҳамкории Шанхай, айни ҳол ҳамкориҳо байни сохторҳои санитариву эпидемиологии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба роҳ монда шуда, мунтазам мубодилаи тарафайн оид ба қайд ва сар задани ҳодисаҳои бемориҳои сироятӣ пешниҳод карда мешавад.